Ҳама ҷои зеботаринаш ана инҷа буда. Ина бародаро поён ҷахти мебрӯӣ. Инҷа. Ина. Хоразм. Дар Хоразмем ин шаҳр шаҳри Хива. Тамом мега ки ҳол нав даромадаин шумо. Мақсад то шава ки бигарден, инҷа буд намешава. Дӯстони азиз, инҷа канги бозор ша ина бинӣ. Салом дӯстони азиз, айни ҳол мо дар Хоразм. Дар Хоразмем ин шаҳр шаҳри Хива. Шумо мебинед Хивара? Бародарони азиз, ман ҳамаша як та ба як та ба шумо нишон метавам. Хива, шаҳри Хива ҷои таърихиша ман нишон метавам. Ва рости гап, ман бори аввал дар инҷа омадам. Ман бадани ҳам хеле ҷоро ҳам намедонистам. Ина бародаро, мерем як ҷоя тамошо мекунем. Рафтем. Дӯстони азиз, калонии қаларо бинед. Бениҳоят калон, бениҳоят. Бениҳоят калон. Аввал бо дурноша мерем мебинед. Ин тараф шуд. Ина Хива. Ин тараф ина бозорчаш мақсади тарафона. Инҷа масҷид чай ҷое ки азон додагиш. Бениҳоят калон. Пурҳашамат. Ин қалаи Ҳисори хумон. Ҳозир медорем аниқ мекунем ки таърих чӣ гап чӣ гап нест. Дӯстони азиз, ин шаҳре ки Хива дар 26 гектар замин сохтагӣ буда, 26 гектар заминда. Медорем ин якҷоя, бо тамошо мекунем дуроша. Ина дарвозаш. Бениҳоят ҷои хушрӯ, ҷои зебо омада, писанд омад. Ман ҳама ҷои мақсад Самарқанд, Бухороро дида будам, инҷара бона дидам, он тарафда ҷои кӯҳнаша мақсад медорем якҷоя. Дӯстони азиз, медроем халада. Ина ба фикрам ки инҷа ча хариташ, харитаи ҳамин қала инҷа. Бародаро, харитаи ҳамин қала. Ҷои таърихиш. Бениҳоят қалаи зебо, бениҳоят. Дӯстони азиз, аҷоиб. Хоб, инҷа медроем кучига пайда. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бинед чӣ қадар вақт шурӯъ кардаган ира бинед. Магам қалада надидам ки инҷа ба инҷа бигзари, ина инҷа бинед. Гузара гузара кардаган, дидед? Раҳ кардаган. Хоб. Дӯстони азиз, бинед. Ина дӯстои азиз, бибинед. Ин пирои корро бинед. Инҷа чоякшон дар дастшон истироҳат доранд. Ина, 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 ана зиндагӣ, ана зиндагӣ, мана зиндагӣ. Хандаро би. Бовар кун, беҳад калон он тарафаш, уса. Ин тарафаш иса. Беҳад калон буда ин. Дӯстони азиз, инро бинед. Ина кавшошон дар пешон. Ина мақсад чойникакшон дар пешон. Истироҳат мекарданд ина. Истироҳат. Дӯстои азиз, ҳамқа Самарқанду Бухорову мақсад Қали Ҳисору Қали Ҳурбуку Тоҷикистон ҳама ҷошо ма гаштам, и хеле калон ман надидам, и беҳад калон. Монда шудем ай гаштана. И ҳам рафтан мегирифте, рафтан мегири дига. Ина ина. Бовар кун, беҳад калони бад. Ман ҳамин чанд тоистагӣ ба навор мегираму. Хоб, инҷа ай тамоми ҷо мақсад меҳмоно меомаданд. Ай тамоми ҷо автобусо қати омадаистияну омадаистиян. Беҳад калон буда. Беҳад калон, калони калон. То мехӯрем. Ин тарафш ис. Рафтан. Ман инҷа да қасри фарҳангшон буда, агар ба фикр бина. Ина қасри фарҳангшон мебудроем. Қасри фарҳанг раққоса рақс кестай. Sındırma итaramayı lekin sınıp giderdi. Ана ин мардак тов додестай. Ин мардак ду тов намохтестай. Ana bana karar. Ана. Ана инҷа қасри фарҳанг. Бародаро. Дӯстои азиз, омадем ҷое ки мақсади гапам. Инҷа дана паҳлавоно гӯштин гирифтестиян. Паҳлавоно. Хоб. Инҷа паҳлавоно. Инҷа то мехӯрем хай. Ин тараф инҷа аробаҳо. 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 Инҷа бу кафтар буда, ди. Инҷа хай на. Санъаткорош инҷа бу кафтар доштем, неви. Неви кафтара би. Кафтар. Хай ростига беҳад калон, бачаҳо беҳад калон. Ина дига не истидоро не. Ҳамин рафтагӣ калони ба. Дӯстони азиз, инҷа канги бозор ша ина бинӣ. Ина. Бовар ки трезорро бинӣ, андовои ҳам қадима. Ина. Ина бародаро. Ҳунарманд ина дидем бачаҳо, ба забони тоҷикӣ навистагия ина. Ина ҷурам ҳама ба забони тоҷикӣ ина. Ина Хоразм. Дидем бародарои азиз. Ина дидем Хоразм. Ина бародаро. Айш медрой, айш меброй, айш медрой, ауш меброй. Ина бародаро. Иш исмери дига мақсад вай надорад. Чӣ мегӯям? Рафтан мегири, рафтан мегири бародарон. Беҳад шаҳри калон. Дар ягон ҷои Ӯзбекистон ман надидам хеле шаҳри калон. Ин тарафа бинед. Ин тарафа бинед. Беҳад, беҳад шаҳри калон, калон. Ҳақиқат калон буда инҷа. Бародарои азиз, ҳамин дурум бидурум, ҳамин дурум бидурум. Беҳад шаҳри калон, беҳад. Бовар кунед бародарои азиз. Ин не сардоро некун, беҳад калон. Инҷа бародаро мақбара буда. Мақбара хай намедроему, миёем инҷа бародаро, ана музейш намедроем. Музей. Ҳо. Ана музей. Дар ҳол киҷон. Музей. Музей. Бисмиллаҳи. Бародаро, дуруни музееш. Музей дурунаш бародаро. Инҷа мақсад музей. Хоб. Инам бозёфто шаю. Ин сарпаскна хона доштем. Хай музееш бародаро. Рафтан мегирӣ. О, оҷа иҷа хушо қум нагирифта ина. Таи қум нагирифтагия. Инҷа ҷои табобатиш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина ай музея буромадем. Ҳақиқат авҷа айдарс медора гирд ба гирд тамом мехӯрӣ. Мақсад меои ҳамаш музея. Музея хай дидем дуруша ина бародаро. Ҳама қалара ҳама ҷои баландтаринаш, ҳама ҷои зеботаринаш ана миҷа буда. Ина бародаро пои муҷа хати мебурӯӣ. Ина ина ин тараф раҳе дора ки усу мери. Ин тараф бо раҳ дора усу медрои мери. Ин раҳи тарафи қала. Аҳамият додам ҳамаҷошон охи санги мармар қати ҳам даҳани даромадгоҳош ҳамаш охи санги мармар қати. Охи сангое ки мақсад ҳамин сангҳои мармаре ки ҳозир мекунам айрӯи яна мео гирифтаганда фаҳмида мешавад устоомон. Ина бародаро барои азонтия ҳамиҷа ҳамҷа мебӯи азон метиҳ. Ина ҷои базебтарин ҳами қала ҳамиҷа хеле гуфтем. На бародаро инҷа медорем чӯҳои зеботарин. Ҳама кандакориҳои қадимтарин дар ҳаминҷо будаги. Кандакориҳои қадимтарин. Мо мерем. Қолинҳо кандакориҳои қадимтарин. Хоб. Тоқиёи қадима. Ҷомаҳову чизи қадима ҳамиҷа буда. Инҷа аксҳои хотиравӣ айда, суратҳои қадима инҷа сурат. Ҷомаву ҷелаку ҳамаш. Ассалому алайкум. Он бача ки боша калонай. Гузашта рафтам мегирем. Хоб. Туркменский ковёр. А? Туркменский вай. Ҳамон қолин мегӯем ку туркменский ош будай. На поча хурҷин надидем, хурҷин, хурҷин. Хурҷин. Хай ҳам хеле иҷода ҳама мақсад ҳамтаре дорам. Ҳама ҳами. Сафолиҳо шу. Хай шояд бисёр ман дидагием дига ин тарафаш. Чизои ҳозири замон. Дӯстои азиз омадам инҷа ҳамкорои Савзалиро дидем. Ина Савзалӣ, ина ҳамкоро на ина охтисиян. Ина. Ина. İnternet altı mısınız? İnternet altı mısın? İnternet? Yo'q, 25, 26, 24. Дӯстони азиз, беҳад гуфтам ку шаҳри калонтарин ки ҷоеш мери ҳамин хеле зебо замонавӣ. Ин хеле ман надидам бовар кунед. Хеле калон. Мақсад. Инҷа ину торошда мешинанд, хай инҷа торода мешинанд. Масҷиде ки мақсад намоз мехонем вақт шуда. Ҳамон масҷиде ки мақсад намоз мехонем. Бозе ҳама инҷа меам ранги вай. Шуда рафтеста боша. Мерем як ҷое мебинем чӣ гапа. Yo'lida davom qiladi. Ertasi kuni katta maydonda jang boshlangan paytida hamma ularni hayqiriq bilan qo'llab-quvvatlash maqsadida o'tiradi. Keyin Pahlavon Mahmud jang boshlaydi. Boshlagan paytida Karabskiy o'rtada tizza cho'kib oladi. Bu yengildim degandan dalolat edi. Hamma jimib qoladi-da, Hindiston podshohi o'rnidan turib so'raydi. Aytadiki, sen bu yaxshiligingni nima uchun qilding desa, nima maqsadda shuni qilding desa, u aytadiki, men ona ko'z yoshiga chidab bilmayman. Hozir shu yerda yengilsam ham, meni dovrug'im erga tanilib bo'lgan, kuragim yerga tegib ham qolmaydi, kuchsizlanib ham qolmayman degan javob beradi. Ana keyin Pahlavon nimasi hayron qoladi-da, xon aytadi: "Sen deydi tila tilagingga qancha tillo beray desa, menga tillo kerak emas. Menga bitta molni terisini bering deydi. Molni terisini nima qilasan desa, Xorazmlik asirlarni teriga solib olib ketaman ozod qilib deydi. Hamma hayron qoladi. Bitta molni terisiga 2ta 3ta odamdan ko'p sig'maydi deb o'ylaydi ular. Beraveringlar molni terisini deydi. Molni terisini bergandan keyin uni po'stini o'z oilasida tug'ilgani foyda beradi-da, boyagi terini mayda-mayda ipsimon qilib qirqadida, ulab-ulab katta qalqonsimon doira hosil qilib 2000 ga yaqin asirlarni ozod qilib olib keladi. Ana yana bitta nimalari bor. Pahlavon Mahmudni eshitgan bo'lsangizlar, uylanmasdan o'tgan mehmonlar. Buni sababi bor. Robiya ismli qizga unashtiradi oldin. U Robiya ismli qiz qo'shni qizi hisoblanadi. Keyin qo'shni qizni ko'rish maqsadida tomni ustiga chiqib oladida, bir oyog'ini o'zi tarafga, bir oyog'ini qiz tarafga osiltirib o'tiradi. Karabskiy qizni ko'rganidan hayajonlanganidanmi yoki bir xayolga berilganidanmi bir tarafini joni qochgandek bo'ladi. Keyin u o'ylaydiki, men uylansam butun tanamni joni qochib, kuchsizlanib qolaman, kurashbozligimdan ayrilib qolishim mumkin degan xayol keladi. Ana keyin u aytadiki, uylanmay o'tishga qaror qiladi, lekin uylanmay o'tganiga pushaymon ham qiladi. Buni sababi katta kurash paytida raqibi bilan shunaqa munozaraga kelib qoladilar. Endi yengdim deb turgan paytida raqibini farzandlari keladida, beliga tirgak bo'lib qoladi. Keyin u aytadiki, sen deydi farzandlaringni hozir shu yerga aralashtirib g'irromlik qilding-ku desam, men g'irromlik qilganim yo'q. Hozir shu yerda mag'lub bo'lsam ham izimni davom qildiradigan izdoshlarim bor deb javob beradi. Ana keyin Pahlavon Mahmud uylanmayotganga pushaymon qiladi-da, bitta she'r yozadi. Bo'ydoqlikni yo'rig'i o'tgan kechganga qaramoqdir. O'z boshini yomon ishlarga sarflamoqdir. Ey jon birodar, xotin olmaslik, butun tanangni do'zax o'tida yondirmoqdir degan bitiklari bor. Erkaklarimiz, ayollarimizni shuncha asqimiz. Ana endi Xudo xohlasa shu yerda ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Ekskursiyam shu yerda tugaydi. Endi Pahlavon Mahmud ziyoratgohiga boramizda, ziyorat qilib o'sha yerda xayrlashamiz mehmonlar, yuringlar. Ya'ni maqbaraga qatdan chiqardi. Salomat bo'ling, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Ин ҷа ҷои масҷид, ҷое ки намоз хонишон. Рости гап, ман ягон чиз нафаҳмидам, касоне ки фаҳмиданд, хуш ба ҳолшон. Ман охирона хайрхушонро фаҳмидам. Рафтем. Бародаро. Хоб. Рафтем. Мо меброем, мерем ақафои кормон рафтем. Бахтиёр ака, мерем. Ha, kelinglar, kelinglar. Дӯстони азиз, ман ҳамин қаме гардам, агаштан монда намешам, лекин дар ҳаминҷа монда шидам. Ин тараф мега поён корвонсарой дора, ус ким куҷо дора, ис бовар мекунед. Ҳама ҷой ҳаминҷа раҳай. Куҷоеш ки бара раҳ дора, як тараф мебарад. Таги киляки 30 гектарда ҳаминҷа ҳамира сохтагӣ бидем. Ҳамин шаҳр, шаҳре ки аст 30 гектара. Ҳамаш музей шидаги ҳозир. Ака ман куҷо иҷара шумо да нишон битам намедонам. Чанд қитъа инсон барои шумо баровар гирифтам. Дӯстои азиз, ман иҷара шумо да нишон натам намешавад. Иҷа ҷое омедам ки ина шумо тамошо кунед. Иҷа сиркбозо ҳамҷа бида, сиркбозо. Иҷа подвал қати мехами мега, иҷа сирк мешида, ина ҷои сирк ина. Бародарои азиз. Иҷа беҳад калон, ҳама ҷош ҷои таърихӣ, ҳама ҷош музей. Хай ака иҷара фақат биё ба чашм биби, дига хеле ба гап гуфтан намешида. Таваккалтон ба Худо, ина сирка дидам, мо акам таҳ рафтан мегирем. Як корда хандам гирифт, бародар. Гуфтам ки тамом, мега ки ҳол нав даромадаин шумо. Мақсад то шава ки бигарден, инҷа буд намешава. Мо бародар раи сафар дорем. Таваккалтон ба Худо. Ина ираҳаш. Иси куҷо мера номаълум. Ина ираҳаш. Иси куҷо мера номаълум. Иси то мехӯрем ҳама ҷо. Мақсад ки вая. И мо гаштан ки бигирем, и беҳад калон буда иҷа. Беҳад калони калонай. Ман қад шумо хайнабошо мекунам, таваккалтон ба Худо, бо чизе ки нав дидам пешкаши шумо мегардонам. Боқӣ сарбаланду хонобод бошен, Худованд ёру мададгортон. Хоразм.